ҳар инсоне як зиндагист ва ҳар зиндагӣ як достоне. баъзе аз инсонҳо ба сурати табиӣ маҳорат ва тавоноиҳои ғайримаъмулӣ доранд. бо идроку ҳушмандӣ, илму дониш ва кордонию ӯҳдабароӣ аз дигарон фарқ мекунанд. яке аз чунин инсонҳо бобоҷон Маҳмадрасулов аст. айёми навҷавониаш дар варзишҳои гӯштин шигифтиҳое дошт. дафъаи сеюм ҳамин хеле зад теҳронра ки теҳрон аз ҳуш рафт. шаша баъд хай бардошта бурданд. Дигар ҳамин қадар доваро вай кардан ки дигар нашид. теҳрон омада бо замбали ҳамун духтурӣ таъҷилӣ аз майдон бурданд. ҳунарнамоиҳои зебо ва ана ҳамун ҳалуқҳои тоҷикие ки Маҳмадрасулов дар он ҷо истифода кард. аз унвони устоди варзиши иттиҳоди шариф то ба устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ муваффақ шуд. замони мудирият ҳам ба бузургтарин дастовардҳо расид. чӣ натиҷае ки дар дунё буд федератсияи бокс дод. аз нуҳуфтани падидаҳои наврӯста дар пушти парда нигарон буд ва аз мураббиёни тарафгир интиқод мекард. вақте ки мураббӣ фарзандаш баромад мекунад ё ки ягон ҷиянаш баромад мекунад, фисади бисёри он нигоҳаш ба одами наздики худаш меафтад. дар пайроҳаи илм ҳам гом ниҳод ва ба дараҷаи ҳимояи докторӣ расид. У него находится на стадии завершения докторская диссертация. мақсади ҳимоя намудани докториам дорам. ҳаминам дар ҷодаи ҳаракати варзишӣ аст. сарнавишти ӯро бо мо дунбол кунед. устоди варзиши тоҷикистон оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ, устоди варзиши СССР оид ба ҷудо, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ оид ба гӯштини самбо, устоди шоистаи варзиши ҷумҳурии тоҷикистон оид ба самбо, мураббии шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон, аълочии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, аълочии маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, корманди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши ҷумҳурии тоҷикистон, номзади илмҳои таърих, полковник. бобоҷон Маҳмадрасулов мутаваллиди 7 сентябри соли 1970 дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон аст. аз ҳамон хурдӣ бо далоили ирсият ва нубуғе ки аз падараш ба ӯ гузашта буд ба варзиш шавқу рағбати беандоза дошт, вале бо тавсияи падар дар чанд касбу кори гуногун низ шуғл варзид. عنوان خوردی من شوق و هوس نسبت به ورزش داشت. خودش رو در نمودهای زیادی ورزش و موسیقی هم سنجیده بود. سر اول فوتبال، بعد بوکس، بعد به گشتی می‌گذشت. бобоҷон ҳамон аз аввали давраи наврас буданаш бисёр як зеҳни хуб дошт ва бисёр ҳамин намудро бисёр дӯст медошт. намуди гӯштини худ дар риштаи самбо бошад, гӯштини миллӣ бошад, гӯштини зудо. در همین برابر مکتب رقم 6 موسیقی رو خواند با کسب فلیتا. дар ҳар шуғле ки набуд, вақте фурсат ё мавқеъ меёфт, танҳо ба варзиш фикр мекард. ҳамеша ин тавр буд, фақат варзиш. дар навҷавонӣ ба касбу тахассуси дигар пайваст, аммо дар ҳастааш истеъдоди фавқулодаи варзишии размӣ ҷӯш мезад. баъд аз синфи 8 ба техникуми сохтмонии шаҳри душанбе ба бахши мебелбарорӣ дохил шудам. баъд аз он ба хизмати ватан модар ба армияи советӣ даъват шудам ва дар ҳайати клуби марказии варзишии артишии иттифоқи советӣ ворид шудам. дар ҳайати қуввои мусаллаҳ, яъне тими мунтахабиён тавонистам дар якчанд мусобиқа баромад кунам. ҳамчун паҳлавон варзишгар дар оилаи варзишгар тарбия ёфтааст ва падари ӯ ҳам дар ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳоло собиқадори варзиш ҳастанд, ҳамчун паҳлавони шинохтаи ҷумҳурии тоҷикистон паҳлавонӣ мекард. падараш ки дар ҳамин риштаи гӯштин ки
ба зинаҳои баланд муваффақ шуда буд ва тавсия дод ба бобоҷон ва зуд ҳамун пайрови падар шуд. синни 14-15 солагӣ аллакай дар мусобиқаи умумиттифоқӣ оиди гӯштини самбо дар Москав баромад кардагӣ буд. дар замони шӯравӣ ки саҳнаҳои рақобат хеле бузург буд, ба майдони мубориза баромада муваффақият касб мекард. ӯ метавонист корҳое анҷом диҳад ки баъзе аз ҳарифонашро шигифтзада кунад ва водор созад ки таслим шаванд. бисёри вақт мушоҳида мекардам бобоҷон Муҳаммадрасулов вақте ки дар мусобиқаҳои дохилӣ, яъне ки мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дастболо мешид, дар вазни худ қаҳрамони ҷумҳурӣ эълон мегашт ва баъд аз омодагиҳои муташаккилона ӯ дар хориҷи кишвар борҳо ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекарданд. натиҷаҳои варзишии бобоҷон Маҳмадрасулов хеле назар ҳастанд. ғолиб ва ҷоизадор як қатор мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва умумии иттифоқӣ. соли 1987 дар мусобиқаи умумии иттифоқӣ оид ба самбо барои гирифтани ҷоизаи чемпиони ҷаҳон Саидмӯмин Раҳимов, ки беҳтарин паҳлавонон аз кишварҳои собиқ шӯравӣ дар шаҳри Кӯлоб ҷамъ омада буданд, ҷойи аввалро ишғол намуд ва дар ҳамин ҷо дар чемпионати иттифоқҳои касабаи Тоҷикистон оид ба самбо сазовори ҷойи аввал шуд. ва баъдан баъде ки дар мусобиқаҳо ширкат варзид, баъди наврасон ӯ ба ҳайати дастаи акачини ҷавонон шомил шуд ва бештар дар мусобиқаҳои умумиттифоқӣ вақт давраи собиқи Иттиҳоди шӯравӣ мегӯftем бештар сафар дошт ва дар ҳамон мусобиқаҳо ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард. натиҷаҳои варзишӣ хуб дорад. ба ин хотир ӯ устоди варзиши шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст, мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. соли 1987 дар мусобиқаи умумиттифоқии шаҳри Сухуми Гурҷистон оид ба самбо бо ишғол намудани мақоми дуюм мушарраф гардидааст. тавонист ки ҳатто дар байни бузургсолон натиҷаҳои хуб нишон дод ва дар байни бисёр варзишгарони номдор он вақт Хуршед Каримов, Рагбат Саидчои буд, Абдуллоев Абдураҳмон ва ино устодони варзиши Иттиҳоди шӯравӣ буданд ва бобоҷон низ дар ҳамин ҳайат ва узви дастаи акачини ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамин ҳайат бисёртар ба мусобиқаҳо сафарбар шуд. дар сайри Сухуми буд ман дар он ҷо дар ҳар як вазн ҷойҳои якуму дуюм дар ҷойҳои якуму дуюм устоди варзиши эсер мебудам. он меъёрро ман он вақт пур кардагӣ будаму мутаассифона вақте ки мо аз ҳамон намояндаи тимамон ӯ боз судяи довари дараҷаи умумиттифоқӣ буд, омад гуфт хай бобоҷон понимаешь, в вашем весе оказывается не дают мастера спорта. достони касби устоди дараҷаи байналмилалӣ низ басо ҷолиб аст. дар он вақт мусобиқаи умумиттифоқӣ мегуфтанд барои иҷро кардани меъёри устоди варзиши СССР ба он ҷо рафт. гарчанде ки пеш аз ин мусобиқа як бор дигар ин меъёрро иҷро карда буд, вале ба ӯ ба сабабҳои номаълум ин меъёрро надоданд ва дар ҳамин ҷо аз Ӯзбекистон дар вазни ман ҳарифи ман хело варзишгари баобуру аллакай ба натиҷадор буд. аллакай тавонист дар Авропо натиҷа дод, дар Иттифоқи Советӣ аллакай варзишгари хело баланд таҷриба буд. бо ҳарифи номие аз Ӯзбекистон бо номи Теҳрон 2 маротиба даст ба гиребон шуд. агарчи дар рақобати аввал бозанда буд, вақте ки ман дастамро дароз карданда ӯ аз гиребони ман гирифт, маро партофт, яъне ки хол гирифт мувофиқи натиҷагирӣ вақти чи ғолиб омад. вале дар мусобиқаи дуюм Теҳронро дар сарзамини худаш ғофилгир кард. баъд аз як чанд вақт мо дар Ӯзбекистон баромад кардем. дар Ӯзбекистон баромад мекунем, Теҳрон дар вазни ман боз меафтад. ва як бор партоф кард, дуюмбора партоф кард, ипон надоданд, боз хостанд ки Теҳронро дастгирӣ кунанд. якчанд партофт кардам, партофтҳои ипон мегӯям то ҳалол буд, вале доварон фақат ҳамон холҳои кам медоданд. дафъаи сеюм ҳамин хел зад,
теҳрон ки теҳрон аз ҳуш рафт. баъд кор то ҳамин дараҷа омад ки ҳам сар ба сар задем, ҳам бо ман як усули маъқули дӯстдоштаи ман ҳалоки лавки буд. вақте ки ҳалок мекунию худатро дар болои ҳариф мепартоӣ, ин қисмати миён дар сари ҳариф мезанад, чунки ҳам аз гиле мехӯрад якта, ҳам аз бадани ту. ҳамин хел шуд ҳушаш рафт. теҳрон омада ба аз мобайни майдон бо одаморо ки мебарад бо замбали ҳамун духтурӣ таъҷилӣ аз майдон бурдан ва дар ҳамунҷо бобоҷон сазовори ҷои аввал шид. баъд ҳамунҷо мо вохӯрдем дар трибунаи тамошобинон шишта суҳбат кардему. баъд гуфт бобоҷон беҳтар мешуд ту дар тоҷикистон ғолиб меомадӣ ва дар ӯзбекистон. ман гуфтам хай тақдир ҳамин буд аст, акун ҳаминам мумкин ғолибияти манам ҳамун дар ҳамун ҷо ки ман афтидам, дар ин ҷо ман аллакай омодагӣ хуб дидам, таҷриба гирифтам. аз унвони устоди варзиши иттиҳоди шӯравӣ то ба устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ яъне ки муваффақ шуд расид ва дар ҳайси доварӣ ҳам низ ӯ ба ҳамин унвони довари дараҷаи байналмилалӣ ва мураббии шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон гардид. нафаре ки дар риштаҳои мухталифи варзиш муваффақ шуд, билохира дар бахши мудирияти соҳа низ тасмимгирӣ мекард. ба сифати роҳнамо дар вазорати мудофиа дар бунёду ташаккули клуби варзишии артиш саҳим буд ва ҳамчунин дар ташаккули варзишу тарбияи ҷисмонӣ дар вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми назаррас гузошт. мо аз варақи тоза ташкил кардем клуби марказии варзишии артиши вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистонро. тимҳои клуби марказии варзишии артиши имрӯз дар тамоми ҷумҳурӣ баромад карда истоданд, ҳам аз риштаи футбол, ҳам аз риштаи гӯштӣ. дар вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамун ҷо як раёсати клуби марказии варзишии артишӣ ташкил шуд ки мас ҳамин саҳми бобоҷон хеле кам аст, яъне ки дар ҳамун ҷо як тими хуб тайёр кардам ки ҳамун тиме ки бобоҷон даъват карда буд дар ҳамун вазорати мудофиа ва то ин ҷониб фаъолият дорад ва дар бисёр мусобиқаҳо ба ҳайси дастаи клуби марказии варзишии артиш аз вазорати мудофиа яъне ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекунам. ман соли 1995 ба вазифаи сардори шӯъбаи варзишии пӯшонои дохилӣ вазорати корҳои дохилӣ мувофиқи фармони вазир таъин шудам ва дар он ҷо якчанд риштаи варзиширо ки мо ташкил кардем, дар ин ҷо муваффақ шудем, яъне паҳлавонон тавонистанд дар мусобиқаҳои байналмилалии ҷудо, дар оид ба самбо бошад, дар чемпионатҳои ҷаҳон, ҷоми ҷаҳон, чемпионатҳои осиё иштирок намуданд. хеле хуб шуд ки варзишгарони мо метонистанд ҳам хизмат кунанд, ҳам дар варзиш обитоб кунанд ва дар бозиҳои байналмилалӣ ҷаҳонӣ баромад кунанд то ин ки парчами Тоҷикистонро баланд бардоранд. корогоҳӣ ва муваффақияташ дар арсаи варзиш на танҳо дар дохили кишвар, балки дар минтақа низ доман паҳн кард. бобоҷон Маҳмадрасулов солҳои 2005 то 2010 ба сифати раиси Федератсияи минтақавии Осиё оид ба кикбоксинг ва ҳамзамон ноиб раиси Федератсияи ҷаҳонии кикбоксинг кору фаъолият кардааст. 2000 год в декабре месяце на базе школы «Русский бой» был создан Федерация универсального боя, международный. На этом же конференции был избран президентом Международной Федерации универсального боя. В том же году также было решено создать континентальный азиатский Федерация универсального боя со штаб-квартирой в городе Ташкенте. На том же конференции был избран вице-президентом представитель Таджикистана Бобоҷон Маҳмадрасулов. Вот с тех пор уже почти 20 лет я знаю Бобоҷона как настоящего товарища, коллегу по спорту. Бобоҷон всегда был позитивным во всем, во всех вопросах, которые возникали на соревнованиях. Бывало по ошибке судейской коллегии,
бывало просто так возникшие вопросы. Бободжон решал все вопросы, можно сказать, безошибочно, так как у Бободжона в это время уже был огромный опыт за плечами по воспитанию молодежи в духе патриотизма и отчизны к своей родине. Вместе с Махамадрасулом Бабаджанаке мы провели чемпионаты мира, 8 чемпионатов Азии. Мы сделали не один фестиваль, участвовали на азиатских играх, всевозможных конференциях. И везде, конечно, профессионализм Бабаджана Махамадрасулова имел место быть, он всегда был на высоте. Я желаю, конечно, дружбы всему таджикскому и узбекскому народу. Я очень хотел бы, чтобы вот так вся моя профессиональная карьера прошла бы вместе с моим таджикским другом Бабаджаном Махамадрасуловым. ҳам варзишгари хуб буд, ҳам дар федератсияи байналмилалӣ ҳамчун ба айси витсе-президент фаъолият мекард аз намуди Муорибои Умирзалӣ. ман фикр мекунам ки ин ҳамин буд ки акай Бобоҷон тавонист ки ин федератсияро дар ҷумҳурии Тоҷикистон биёрад ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон равнақ ёфт. Муорибои Умирзалиро Бобоҷон аз берун рафта ҳамроҳ рафта кор карда якҷоя ба ҷумҳурӣ дохил кардем ва то ҳозир варзишгарони мо дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ ҷоизадору чемпионҳои ҷаҳон ҳастанд. солҳое ки дар федератсияи ҷаҳонии кикбоксинг кор мекард, дар ташаккулу тавсияи Матлуба Каримова муборизи шинохтаи тоҷик ҳисса гузошт. ба нақли падари Мавлуда Собир Каримов, маҳз Бобоҷон Маҳмадрасулов буд ки духтари ӯ ба баландтарин дастовард дар ҳирфааш расид. Матлуба Каримова бошад, дар бозиҳои осиёгӣ дар шаҳри Алмато баргузор шуд. Аз намуди зимистонаш якумин дастоварде ки насиби ҷои дуюм гашт дар ҳамин бозиҳои олимпӣ. инам як хизматҳои Бобоҷон Маҳмадрасулов буд ки вақте онҳо тамрин мекарданд, дар шаҳраки Такоб рафта лишаронӣ мекарданд. ман аз ҳисобе ки корам бисёртар буд, рафта наметавонистам, Бобоҷон Матлубаро ҳамроҳаш гирифта рафта дар ҳамон ҷо якҷоя тамрин мекарданд. дар мавриди гӯем идеяи тавлиди ин камарбандҳо, яъне шумо аз кадом вижагӣ ё хусусиятҳо истифода кардед ва чӣ гуна инро тавлид шуданд ва чӣ аҳамият доранд? ҳар як намуди варзиш ба худ камарбанд дорад. ҳам муорибои омехта, ҳам дигар намудҳо ҳастанд ки ҷудо дорад, ҷиуҷитсу дорад. ба мо ҳам муассар гардид ки унифайд дар конгресси ҷаҳонӣ тасдиқ шуд барои камарбанд додани варзишгарон. ин поясти зард якум поясте аст ки варзишгари аллакай ба толори варзишӣ меояд ва ягон моҳ машқ мекунад ё ягон якум камарбанд аст. баъди варзишгар ин дуюм камарбанд оранҷи мегирад ки ин оринҷи. ин камарбанди дуюм аст ки варзишгар мегирад. камарбанди сеюм ин камарбанди сабз мешавад ки аллакай бо ӯ дар мусобиқаҳои шаҳрӣ ва дохили ҷумҳур иштирок кунад, баъд соҳиби ин камарбанд мешавад. камарбанди чорumi камарбанди кабуд аст ки аллакай барои гирифтани камарбанди кабуд аллакай варзишгар бояд дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал бигардад. ва панҷум камарбанди қаҳвагӣ мебошад ки бояд варзишгар ҳам дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои якум гардад ва фаъолияти хуби варзишӣ дар мусобиқаҳои берун дошта бошад. ҳар як мусобиқа, нуфузи ҳар як мусобиқа аз дигараш боз беҳтар мешавад ва дар ин ҷо аз тарафи роҳбарият ба варзишгар муайян карда мешавад ки боз литсензия ҳам дода мешавад ки ӯ соҳиби камарбанди ё оранҷӣ аст, ё сабз аст, ё қаҳвагӣ аст, яъне ки ҳар як чиз бо ҳуҷҷати худро дорад. дар замони ноибраиси Кумитаи Миллии Олимпӣ ва раиси Федератсияи бокси ҷумҳурӣ ба ҳар нишондоде ки дар арсаи ҷаҳонии варзиш мумкин буд расид. чӣ натиҷае ки дар дунё буд Федератсияи бокс дод. мо ҳеҷ чизро гум накардем дар бокс ва имрӯз варзишгарони беҳтарине ҳастанд ба мисли Шаҳбоз Неъматуллоев, ба мисли Сумайя Қосимова, ба мисли масалан бана бинед ки аллакай ҳайати духтарон чӣ хел шоиразу Қайнарова масалан ҳастанд.
шӯрат оғо назаров аст, файзен раҳматшоев аст мисол. ва имрӯз мо наметавонем ё варзишгароне ки дар бозии олимпии гузашта иштирок карданд ноком гаштанд, онҳоро мо бояд масалан аз рӯйхат берун кунем. дар айёми роҳбарӣ дар федератсияи бокси тоҷикистон дар шинохти падидаҳои наврӯста моҳир буд ва ҷавонони боистеъдодро роҳнамоӣ мекард. аз он ҷумла Мавзуна Чориева бо ҳидояти ӯ по ба саҳнаҳои рақобати ҷаҳонӣ ва олимпӣ гузошт. мо масалан дар вақте ки омода месохтем Мавзуна Чориеваро мисол як шартнома бо кӣ карда будем, бо клуби варзишӣ, бо компания Шоҳона кардаги будем ки то як вақти муайян стипендия кардаги буданд, ин маблағҳоро мегирифтанд, бо баргузории мусобиқаҳо мекардем ба мақсади баланд бардоштани малакаи варзишии варзишгарон. ҳама дастовардое ки ман дорам дар ҳолати роҳбарии бобоҷон Мамадрасулов аст. Мавзуна Чориеваро ман ёд дорам ки бобоҷон ҳатто дар хонаи худ тарбия карда, мисли духтари худ. Духтари бобоҷон Мамадрасулов ани Маҳина боксёр буд, бо мо як ҷомаш мекард. гуфт ман метавонистам фарзанди худро як касигаро он чизе ки ман дар ту метиҳам ҳамин чиза нигоҳ кунам. аз баси хай Мавзуна нақстар давом дод, тамрина бо ҷиддитар машғул шуд, Мавзуна ба пеш рафт. Тамринҳои якҷоя мисол буд ва мо медидем ки истеъдоде ки масалан ҳаст барои натиҷатӣ дар Мавзуна ки буд, мо рости гап омодагии Мавзунаро пеш гирифтем. ҳар як мард мехоҳад ки фарзанди ӯ беҳтарин варзишгар шавад, лекин рафтори одилонаи бобоҷон Мамадрасуловро бинед ки бисёртар бобоҷон Мамадрасулов ба Мавзуна Чориева диққат кард. барои ин фарқ надорад, хешай таборай касе беҳтару хубтар аст, ҳавае дастгирӣ мекунад дар навбати аввал. як чанд ҷо ман гуфтам ки биёед духтаронро тайёр кунем, натиҷа гирӣ мекунем дар оянда натиҷа мешавад. бисёрашон писханд заданд, гуфтанд ба бачаҳо он қадар ҷора гирифтанд ки бо шумо духтаро аз куҷо натиҷа метиҳанд дар бокс. ҳар рӯз нақл мекард ки ана бояд Мавзуна медал гирад, бояд чемпиони Осиё шавад. вале ки бинед ки дар як муддати кӯтоҳ Мавзуна соҳиби медали биринҷии бозии олимпӣ шуд. ва бобоҷон ҳатто мегӯфт ки шумо агар ки мо якҷоя ҳамин Мавзунаро дастгирӣ кунем, ӯ дар бозии олимпӣ медал медиҳад. ҳамин чизро ман борҳо дар кумитаи олимпӣ ҳамон шунидам ки шумо бояд мо якҷоя бояд ки ба Мавзуна бисёр таваҷҷӯҳ зиёд кунем, бештар кунем ки чунки шанси хуб дорад ва ҳамин духтар метавонад ки аз бозии олимпии Лондон бо медал баргардад. Слова Бобоҷона я прекрасно помню. Один из шансов, пока, как говорится, вот только другие государства начинают принимать участие, начали заниматься женским боксом, так что у Мавзуны есть шанс. Да, эти слова были. фаҳмидан шинохти варзишгар хеле нозукбинона аст ва мешиносад ки аз кадом варзишгар чӣ баромаданаш мумкин, умед кардан мумкин. барои ҳамин варзишгарон як нақшаи хуб, нақшаи омодагӣ ва ҳамон замонҳо ӯ сари масъалаи истифодаи фармакология ва истифодаи мураббиёни дараҷаи байналмилалиро истифода мекард. кӯшиш мекард дар як ҳафта, дар ду ҳафта як бор беғарз он чизое ки мо мехӯрдем ва боз ҳамчун раиси федератсия ва худаш мегуфт дар чашмои то ман чемпиониро мебинам, барои чемпион бояд авқотаи хел бошад, хайроҳпуливу бисёр чизо дида мешавад. ҳолате афтид ки дар чунин як вақти кӯтоҳ омодагӣ гирифтану дар мусобиқаҳои бонуфуз иштирок карда тавонист беҳтарин чемпиони Осиё гардид ва беҳтарин боксчизани чемпиони Осиё афтид, ҷои якум гирифта буд. баъд дар чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои сеюм шуд, рохат гирифт ба бозии масалан Лондон.
2012. вақте ки дар бозии олимпӣ буд, ман пеш аз рақобати хитоиам бо давлати хитой буд, вақте ки ман муаллим бинро мебастид, омада дар он ҷо хайр рости гап мумкин набуд. Зонаи буд ки иҷозат нест ҳамада, танҳо раиси федератсия медарояд, и тренер, и варзишгар. дар омаду гуфт мавзун, он қуллаҳое ки он чизе ки мо аз 2005 то 2012 овардем, имрӯз баъд аз 12 минут тамом мешавад. ё ин ки ту ғолиб мебароӣ, ё ин ки ту кӯшиш мекунӣ ки олимпиадаи оянда агар тавони рохат гирифта. барои ҳамин кӯшиш ки ба фарзандам гуфт, ҳамуқа умедое ки на танҳо ман, модари ту гуфт, он чизое ки ту гузарондӣ, ман тура медонам хуб гуфт. Бовар ки дар 12 минут агар қурбонӣ кунӣ, ба ӯ баробар намешавад. Перед выступлением, за день до выступления Мавзуны, Бободжон тоже прилетел в Лондон, ну и вместе с нами, как говорится, принимал участие. Ну, мотивация, которая от президента федерации была такая, что зашел и Мавзуне, ну, как говорится, дал наставление: Мавзуна, ты единственная осталась, как говорится, в нашей команде, сборной команде, не только по боксу, а именно по всем видам спорта. От тебя мы ждем результата. чихеле ки дидем дар натиҷа Мавзуна тавонист тамоми дунёро қоил кунад дар бозии олимпия заводи ҷои сеюм гашт. аз мобайни садҳо мураббӣ як мураббии хуб мебарояд, ё як методисти хуб мебарояд, ё як одаме мебарояд ки вай худаш натиҷаҳои баланд надодааст, валекин метавонад беҳтарин мураббӣ, беҳтарин шогирдо тайёр кунад. агар ҳамаи ҳамира мо ҷамъ кунем, дар якҷо Бобоҷон дида мешавад. бобоҷон маҳмадрасулов айёми варзишгарӣ ва мудирият дар варзиш ба пажӯҳишгарӣ дар соҳа низ камари ҳиммат баста рисолаи номзадӣ ҳимоя кард. мавзӯи ҳимояи ӯ ки таърихан варзишгар будани миллати тоҷикро таҳқиқ мекард, барои худогоҳии насли ояндаи кишвар муҳиму эътиборнок аст. соли 2002 моҳи декабр буд, ман ҳимоя кардам номзадиро, номзади илмҳои таърих. мавзӯям тарбияи ҷисмонии тоҷикон дар асрҳои миёна буд, яъне ки ман боза бо ҳамон риштаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш хати бисёр кор кардем. рисолаи номзадиш таърихи варзиш асрҳои 15 асри миёнагӣ аз гузаштаҳо ёдовар шуда, мисол баъд бисёри маводое ки пешниҳоду маводҳои илмию методира дар соҳаи варзиш бисёр хуб ба қалам додагӣ аст. ман танҳо дар варзиш ҳозир шавқ дорам ки ягон чизи нави боксӣ хела ёд гирам, валекин Бобоҷон Маҳмадрасулов кӯшиш мекунад ки ҳар як чизе ки меёбад аз соҳаи варзиш аст, вайро ҳам нишон диҳад техникӣ ворӣ ва ҳам чизро ҳам чоп кунад ки мардумро дастрас бошад. камбудиҳо хеле зиёд буданд ва ӯ ба хулосае омад ки мо бояд сари масъалаи ҳамин камбудиҳо кор бубарем ва худ рисолаҳои илмии худро пешниҳод кард ки сари ана ҳамун камбудиҳоу мушкилиҳо кор карда истодааст ва таклифу пешниҳод дорад ки ба хотири рушди соҳаи варзиш, албатта илми соҳаи варзиш ҳам бояд рушд кунад. баъзе олимое ҳаст ки онҳо аз материала аз берун ҷамъ мекунанд. ман фикр мекунам ки Бобоҷон дар соҳаи варзиш, дар даруни варзиш, худаш дар дохили варзиш буданд. ҳамаи соҳаи нағз медонанд, аз ҳама соҳа гузаштагӣ ҳастанд. бинобар ин аз як ҷиҳат барои навиштани рисолаҳои кандидати номзадҳои илмиш пасисар шуд. ва бубинед ки ин қадар муваффақиятҳое ки Бобоҷон ҳамчун мутахассис, ҳамчун варзишгар, ҳамчун мураббӣ ва дар соҳаи илмам, яъне ки як шахси кордон, олим. вақте ки оила худ ҳам варзишгару ҳам ба фарҳанг, ҳам ба савод аст, ин дар ин ҷо варзишгар бисёр хуб ба камол мерасад. ман фикр мекунам ки ин шахсият ki дар оилаи тарбия ёфтааст ки ҳам оилаи варзишгар, ҳам оилаи фарҳангӣ, ҳам оилаи донишманд, ҳар як
варзишгаре ки дар ихи оила ба воя мерасад ҳам аз ӯ варзишгари хуб мебарад ҳам олими хуб мебарад ин ду хислат дар ин шахсият дида мешавад ҳам варзишгари хуб ҳам олими хуб бобоҷон маҳмадрасулов муддати 5 сол мешавад ки мудирии кафедраи фанҳои иҷтимоӣ гуманитарӣ факултети гуманитарӣ филиали донишгоҳи давлатии Ломоносов ба номи Михаил Ломоносовро дар шаҳри Душанбе ба уҳда дорад. Все преподаватели данной кафедры под руководством Бободжона Сагмахмудовича участвуют активно во всех мероприятиях, которые проводят. В первую очередь это в научно-исследовательской работе, то есть участие в научных конференциях самого разного уровня, начиная от вузовской, кончая международными конференциями. Участвует в написании проектов. И здесь вот этим кафедра достаточно прочно стоит на ногах. имрӯзҳо дар мавзӯи дигаре дар бахши варзиш дар арафаи ҳимояи докторӣ қарор дорад. мақсади ҳимоя намудани докториам дорам ҳаминам дар ҷодаи ҳаракати варзишӣ аст ки ба наздикӣ ҳамон рисолаи докториро ҳимоя мекунад дар паи ҳамин кор аст ва боварӣ дорам ки ба ҳамаи ҳамин корҳое ки даст задааст муваффақ мешавад. дар ин ҷодаи пуршарафи омӯзишу парвариш ба ӯ нерӯи беинтиҳои тоза орзумандем.